дар мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон ситоди ҷумҳуриявӣ оид ба иҷрои қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 28 марти соли 2025 дар бораи сари вақт омода намудани соҳаҳои иҷтимоиёт ва иқтисодиёти ҷумҳурӣ барои фаъолияти мунтазам ва самарабахш дар давраи тирамоҳу зимистони солҳои 2025-2026 баргузор гардида, дар он омодагии вилояти Хатлон ба ин давра мавриди баррасӣ қарор дода шуд. ҷаласа таҳти роҳбарии муовини сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Усмоналӣ Усмонзода бо иштироки намояндагони вазорату идораҳои соҳавӣ аъзои ситоди ҷумҳуриявӣ, роҳбарияти вилоят ва масъулон баргузор гардид. бо мақсади омӯзиши ҳолати воқеии рафти иҷрои қарори мазкур тибқи супориши ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон гурӯҳи корӣ аз ҳисоби намояндагони вазорату идораҳои дахлдори соҳавӣ таъсис дода шуд, то аз ҳолати воқеии бахшу соҳаҳо ҷиҳати омодагӣ ба давраи тирамоҳу зимистон бохабар гарданд. ба гуфти масъулон оид ба иҷрои қарори мазкур, дар баъзе шаҳру ноҳияҳо ҳамону камбудиҳо ҷой доранд, аз ҷумла дар муассисаҳои соҳаи маориф, тандурустӣ, фарҳанг, нақлиёт, хоҷагии манзилию коммуналӣ, шабакаҳои барқ ба таври бояду-шояд таъмин набудан бо маводи сухт дида мешавад. дар рафти ҷаласа аз ҷониби роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон ва шаҳру ноҳияҳо ҷиҳати омодагиҳо дар ин самт ҳисобот манзур гардид. дар идомаи вохӯрӣ оид ба камбудиву мушкилиҳои ҷойдошта дар шаҳру ноҳияҳои вилоят вобаста ба маблағгузорӣ барои харид ва захиранамоии маводи сӯхт, озуқа ва маводи зидди лағжиш, омодагии иншооти энергетикӣ ва дигар масъалаҳо ибрози назар карда шуд. дар ҷаласаи мазкур ду масъала мавриди назари иштирокдорон қарор гирифт. аз ҷумла яке аз он кам ва пешгирии талафоти нерӯи барқ буд ки дар бархе аз шаҳру ноҳияҳои минтақаи бохтар ташвишовар унвон мегардад. муовини сарвазири кишвар, масъулони ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, Хуросон, Шаҳри Туз, Қубодиён ва Ҷалолиддини Балхиро ҷиҳати пешгирӣ аз омилҳои мазкур ва даст назадан ба изофанависию рафъи камбудиҳо дастуру супоришҳои мушаххас доданд. зикр шуд ки тибқи таҳлилҳои прокурорӣ дар 11 моҳи соли ҷорӣ 2387 ҳолати қонунвайронкунӣ дар самти барқ ошкор шудааст ки ин боиси нигаронӣ мебошад. ҳарчанд мақомоти қудратӣ ҷиҳати пешгирӣ аз қонунвайронкунӣ дар ин самт корро пурзур намуда бошанд ҳам, вале ҳамоно бархе аз нозирони барқу сокинон ба чунин омилҳо даст мезананд. дигар иштирокдорон ҷиҳати ислоҳи камбудиҳои ҷойдошта ва корҳои васлу насби таҷҳизоти муосир, ҷамъоварии маблағи истифодаи барқ ва пурзур намудани корҳои фаҳмондадиҳӣ баромад намуданд. дар ҷамъбаст аз ҷониби роҳбарияти ситоди ҷумҳуриявӣ, муовини сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Усмоналӣ Усмонзода ба вазорату идораҳои дахлдор, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон ва шаҳру ноҳияҳо вобаста ба таъмини иҷрои нақшаи захираи маводи зарурӣ ва сари вақт омода намудани соҳаҳои иқтисодиёт, иҷтимоиёти вилоят барои фаъолияти мунтазам ва самарабахш дар давраи тирамоҳу зимистони солҳои 2025-2026 ва пешгирӣ аз талафоти барзиёди нерӯи барқ дастуру супоришҳои мушаххас доданд. манучер Ҳасанзода, Далери Шариф, Намозали Эргаш, Ахбор.